ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО мода кардаем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем. Салом алейкум ба халқи муҳоҷир. Ирӯз 3 02/2025 на мардум ай граница бромадан. Салом алейкум ба ҳамаи муҳоҷирон, ба Акай Умед, Акай Ғулом, раҳмат ба ҳамиҳо ки моро дида расондан ва границаи дошта овардан. Ягон камбудитон шид бачаҳо ина доште надоште аксарияти дамиҷа дакмед. Ҳама саб шу рафт омад ме ягон камбуди зот салом рафтем айна. имрӯз рейтингҳои UFC нав шуданд ва биёед мебинем ки баъди турнири UFC 314 чӣ тағйирот шудааст. Дар вазни сабук Майкл Ченлер баъди мағлубият дар муҳориба зидди Педи Пимблет 5 зина ба поён рафт. Пеш аз ин муҳориба ӯ дар ҷойи 7-ум қарор дошт. Акнун бошад 12-ум рақами рейтинг аст. Ана рақиби ӯ Педи Пимблет бошад 4 зина ба боло рафт. Акнун ӯ 8-ум рақами рейтинги вазни сабук аст. Дар вазни ним сабук Волкановский баъди ғалабаш дар муҳориба зидди Диего Лопес чемпиони нави вазни ним сабуки UFC шуд. Ана рақиби ӯ Диего Лопес бошад 2-ум рақами рейтинг шуд. Яир Родригес баъди шикаст додани Питбул 1 зина ба боло рафта 4-ум рақами рейтинг шуд. Жан Силва баъди шикаст додани Брайс Мичел дар вазни ним сабук пайдо шуд ва якбора 11-ум рақами рейтингро ишғол кард. Ва дӯстон, ҳам Яир Родригес ва ҳам Жан Силва эълон карданд ки зидди чемпион Александр Волкановский ҷангидан мехоҳанд. Ана худи чемпион бошад гуфт ки зидди кӣ ҷангидан мехост. Дар вазни мо ҷангори бебохт Мавсар Евлоев аст ки ма рекорди бебохти ӯро тағйир додан мехостум. Лекин мебинем ки UFC чӣ мегӯянд. Агар ки ма ягон осеби вазнин гирифтагӣ набошум, агар кидастони ман шикастагӣ набошанд, пас ма тобистони муҳориба гузаронидан мехоҳам. Яир гуфт ки зидди ман моҳи сентябр ҷангидан мехоҳад. Хуб, то моҳи сентябр ма 2 муҳорибаи дигар гузаронидан мехоҳам. Ман моҳи июл ва моҳи сентябр ҷангидан мехоҳам. Мешавад ки дар аввал моҳи июл бо Мавсар ҷангем, агар ки ин муҳориба ба UFC шавқовар бошад, ва баъд моҳи сентябр бо Яир, гуфтааст Волк. Ва дӯстон, Мавсар Евлоев ба чемпион ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: ма Диего Лопес, Алҷемин Стерлинг, Арнолд Аллен, Дэн Игерро шикаст додам. Дар тамоми вазни ним сабук ба ғайр аз чемпион ягон касе нест ки рӯйхати рақибонаш аз рӯйхати рақибони ман зуртар бошад. Ма аз ҳама ғалабаҳои пайдарҳами зиёд дар вазни ним сабук дорам. Муҳорибаи ман зидди Александр Волкановский охири моҳи июн дар ҳафтаи байналмилалии муҳорибаҳо, навиштааст Евлоев. Дӯстон, чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонед, Волкановский ва Лопес пеш аз муҳориба гуфтанд ки ҳамин ки чемпион шаванд, пас якум шуда бо Мавсар меҷанганд. Акнун бошад Волк мегӯяд ки чизе ки UFC гӯянд. Худи ман Волкановскийро сахт эҳтиром мекунам, лекин ӯ бояд ки худаш ҳамчун ҷангвари беҳтарин, ҳамчун чемпиони бузург муҳориба зидди Мавсар Евлоевро талаб кунад. Ягон ҷангвар дар вазни ним сабук чунин арзанда нест. Фарқ надорад муҳорибаҳои ӯ чӣ гунаанд. Муҳим он аст ки ӯ бебохт аст. Аз ҳама ғалабаҳои пайдарҳами зиёд дар ин вазн дорад. Чанд ҷангвари топро шикаст додааст. Ҳатто дирӯза довталаб Диего Лопесро. Яке аз ҷангварони дурахшони вазни ним сабуки UFC, варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов, гуфт ки мотиватсияи бузург ва ҳадафи калони ӯ чист. Ӯ ана ҳамин наворро дар саҳифаи твиттери худ ба қайд гирифта чунин суханҳо навишт: ма халқи худро дӯст медорам. Ин мотиватсияи бузург аст. Камарбандро ба кишвари худ овардан ва ба насли нав илҳом бахшидан, навиштааст Наимов. Хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Наимов дар UFC 4 ғалаба ва 1 бохт дорад ва айни замон ӯ барои муҳорибаи навбатии худ омодагиҳо дида истодааст. Ҳамчунин ногуфта намонад ки чанд муддат пеш Муҳаммад Наимов ба Эдсон Барбоза визов дода буд ва фикр мекунем ки айни замон беҳтарин вақт аст барои ташкил кардани ин муҳориба. Чунки Наимов акнун дар ин вазн чанд ғалаба дорад. Барбоза бошад дар охирон муҳорибаи худ зидди Лерон Мёрфи шикаст хӯрда буд. ма бо Эдсон Барбоза ҷангидан мехоҳам. ӯ легендаи вазни сабук аст, аммо ҳозир ӯ ба вазни ним сабук фаромад. хуш омадӣ. ма ба ӯ вертушкаҳои худро нишон додан мехоҳам. аз ӯ бошад вертушкаҳои бразилиро интизор мешавам ва мебинем ки вертушкаҳои тоҷикӣ зур аст ё ин ки бразилӣ, гуфтааст Наимов. худи шумо дӯстон чунин муҳорибаро дидан мехостед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.